ассалому алайкум бонувони гиромӣ, бо шумо ҳастам Шаҳло Халилова, директори бонуфузи ширкати Фаберлик. Инак каталоги нави мо оғоз шуд. Бонувони азиз, занҳои хонашин, донишҷӯён, ҳар яки шуморо ба командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват менамоям. Дар хона нишаста тариқи телефон онлайн пул кор карданро ман ба шумо бепул меомӯзонам. Мехоҳед дар хона нишаста ҳамин тавр пулҳои калон кор кунед? пас ба ман зудтар нависед. барои шумо омӯзиш регистратсия бепул аст. духтаракои хушрӯ, барои новичокое ки ҳамин каталог регистратсия мешаванд, шуморо низ тӯҳфаҳои беҳтарин интизор аст. духтарако, марҳамат, навистон. ина духтаро бисёриҳо пурсиданд ки ипекои бе нигин бе санг навор кунанд. марҳамат, ина бинанд чихе ипекакои фасон акция шудай бе нигин 290 сомон. мана марҳамат кадомеша мегирен 290 сомонӣ бе ҳадрас веткои хушрудора ҳозир якта ба якта ҳамаша бо нишон метем. ина як либосуш дидан чихе ипеки фасонай. мана ипекои пилагӣ меган ку ҳамун ипекоян. ипекои шолкиш нест. марҳамат духтаро метавонанд интихоб кунанд. дар равакак бурда шумода доставка мекунанд. мана малина цветш ҳастай глошамаш хушрӯай. духтарако нигоҳ кунанд. мана марҳамат аҷоиба ипеки фасонак. марҳамат духтаро кадомеш маъқул мешава интихоб кунанд. дар равакак доставщик шумода бурда доставка мекунанд. инаи цветам аҷоибот хушрӯ будай диден. духтарако мана беҳад фасон ай я цветая айна савзшам будай диден. савзш ҳаста ина оранҷевира бинем бу чӣ хушрӯ. ина бисёриҳо мехоҳанд ярки цвето. марҳамат анами цветам беҳад хушрӯ харидорӣ карда буданд. духтаро марҳамат метавонед интихоб кунед. ай пеш бо аҷоиботай расветкаш. духтаро марҳамат кадомеша мегирен. ина ипекои фасони хушрӯ. и цветчам аҷоиба цвети фасон. мана як либосаш 290 сомон ки 400 сомон буд бенигинаш. ҳозир 290 сомон. марҳамат интихоб кунен. даррав бурда шумода доставка кунанд. ина диден иам хушрӯа. и сиёҳа бинен. и сиёҳош ҳастай ана баъд оз бо я сиёҳи дигам аст. и хеле тёмна сери баринай. нигоҳ кунед иш диден ишам гулуш фасонай. марҳамат кадом намуча мегирен духтаро. ина ай пеш биненда чихе гулуш фасонай. ҳамин интихоб кунен. даррав бурда шумода доставка мекунанд. иша ишда фасон иша ишда фасон бовар кунен. мана марҳамат инаи цветчам фасонай. ҳамаи расветкош хушрӯай. ипекои оригинал баъд бо ҳаста иҷада инаи оранҷеви. оранҷевиам нишон тиям. оранҷеви зурай. нигоҳ кунен. ина ай пеш нишон тиям. ипекша бинен духтаро худаш маълумай чӣ хелай. мана турецкия. мана турецки беҳад фасон. ина кадомша гирен духтаро ҳамин интихоб кунен. даррав доставщик бурда шумода метия. мана и цветам ҳастай диден. и цветчам фасони хушрӯ. ина турецки ипек. ина турецкиай диден чихе хушрӯчай. цветчам фисташкови цвет. и цвета бисёриҳо мепурсанд. марҳамат ина ҳастай пистагӣ. метавонанд интихоб кунанд. дар равакак бурда шумода доставка мекунанд. бинен охе и цвета и цвет хушрӯай. и цвета и цвет. мана и цветчам фасонак диден. на диден аҷоиба. и цветчам хушрӯ. анаиш бодига хелай диден. и гулуш бодига хелай. мана марҳамат кадом намуде ки интихоб мекунед даррав бурда шумода мерасонанд. яке ду либос мондагиай раст чототона бигирен духтаро. ина кадом намудуштар кор. ина диден 400 сомон будаг ира бенигинаш. ҳозир боша акция шудагиай 290 сомон. марҳамат хоҳишмандо кадомеша интихоб мекунед. инаи савзша нишон надодем. инаи фисташкивишам бинен духтаро. ишам хушрӯай. мана кадомеша интихоб мекунед. даррав доставкатон мекунанд.